Дуруд, бинандаои азиз, шуморо ба тамошои барномаи навбати Интеллект Шоу даъват мекунам. Имрӯз дар меҳмонии мо тими Мину қарор дорад. Ростӣ, хеле интизорам шудем, ки кай ин тим вориди сабқат мешаванд ва бозам бозиро ба манфиати худшон анҷом медиҳанд, ва умедворам, ки мисли бозиҳои дигар ҷолиб ва шавқовар хоҳад буд. Хуб, ва ин тим мавриди таваҷҷӯҳи тимҳои дигарам қарор дорад, ва албатта намояндаҳои тимҳои дигар мепурсанд, ки ака, Мину чанд ҷавоби дуруст дошт? Яъне барои тимҳои дигар ҷавобҳои дурусти шумо ҳамеша яъне мавриди таваҷҷӯҳ ҳастанд. Хуб, бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. Ман шуморо ҳоло бо аъзони тими Мину, бинандаои азиз, шинос мекунам ва пас он ба бозӣ шурӯъ мекунем. Дар ҳайати тими Мину имрӯз ширкат доранд: Рустам Азизӣ, Шералӣ Ризоён, Абдуҷалол Сафаров, Иршод Сулаймонӣ ва сардори даста Ризои Баҳромзод. Қоидаҳои бозӣ иваз нашуданд. Қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ин аст, ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. Дигар як дақиқа вақт дорен, як дақиқа вақти иловагӣ ҳам дорен, ва фақат капитани команда хоҳад гуфт, ки кӣ ҷавоб медиҳад. Хуб, ва фақат мо ҷавоби ҳамон нафара метавонем, ки қабул кунем. Бозӣ то ҳисоби шаш давом мекунад: ё шумо ба шаш мерасен, ё бинандаҳои мо. Саволҳоро ҳам ҳайати эҷодии ин барнома тайёр мекунанд ва ҳам баъзан бинандаҳои мо барои мо мефиристанд. Хуб, ки ман албатта аз онҳо самимона изҳори сипос мекунам. Мо ба даври аввал мегузарем. Муваффақият барои ҳаматон ва марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. Саволи рақами як. Таваҷҷӯҳ ба савол. Дар Исландия як барнома ё замимае сохта шудааст, ки агар дар ду смартфон насб карда шавад, ба соҳиби онҳо имкон медиҳад, то ба базаи ягона дастрасӣ пайдо карда, дар хулосаи охир ва тасмими ниҳоии худ кӯмак бигиранд. Яъне, агар содда карда гӯем, ҳамон барнома имкон медиҳад, ки ин ду кас ҳамон хаторо содир накунанд. Гап сари чӣ меравад? Агар фаҳмо аз савол, як дақиқа вақт барои фикр кардан, марҳамат. Аҳолии Исландия бисёр кам ҳаст, дусаду чанд ҳазор ҳаст. 300 ҳазор. Ва аз ҳамин сабаб ба якдигар бисёр хештабор зиёд ҳастанд, ва ҳамин барнома чӣ мекунад, ки аз ҳамин гурӯҳи хуну ген гурӯҳи будагиса. хуну чизу ва ҳамин хештабории бисёр наздики худро чӣ кунад, дар ҳамҷо бисанҷад, агар бисёр наздик бошанд ё чизи, издивоҷ накунанд. Ин чиз, ин барнома дар ҳамин Исландия ҳаст. Ҳатто як бор як филм Эвтаназиям ҳаст. Не, дор, не, инҷо ду кас, ҳамин ду касаш камтар вай кард. Кани издивоҷ. Не, инҷа чӣ ба именно ду кас? Масалан, шумо бошед, бояд баъза данди ё аввал духтару дӯст духтару дӯст писар вай мекунанд байни худашон. Ки не, хела чӣ буд, кас аст, масалан, барои махфият монанда. Барои вақти картон чӣ кардед, ду нафар. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста, кӣ ҷавоб медиҳад? Ба ин савол Рустам Азизӣ ҷавоб медиҳам. Марҳамат, Рустам. Ҷаноби ровӣ, мувофиқи ҳамин андешаи даста мо маслиҳат кардем, аз сабабе ки аҳолии Исландия бисёр кам ҳаст ва тақрибан ҳама ба ҳамдигар метавонанд хештабори наздик бошанд, ва ба назари мо ин ду нафаре ки мехоҳад издивоҷ кунад ё бо ҳамдигар равобит дошта бошанд, аз ҳамон базаи маълумот месанҷанд, ки оё онҳо ба ҳамдигар хештабори наздик ҳастанд ё нестанд, ё умуман издивоҷи онҳо чӣ паёмадҳои, масалан, аз нуқтаи назари генетикӣ дошта метавонад. То ин ки, масалан, ба ҳамин хато роҳ надиҳанд, ба назари ман. Яъне ки вақте ки онҳо нафаҳмида издивоҷ мекунанд, метавонад ин боиси оқибатҳои ногувор бошад. Метавонад, масалан, фарзандои носолим ё боиси хуб дорои баъзе мушкилоти генетикӣ бошанд. Акнун ба ин ҷавоб мешавад ки, масалан, гуфт ки ҷавоб нодуруст аст. Мешавад ин хел гуфта, аммо ман ин тавр намегӯям, барои ин ки ҷавоб дуруст аст, комилан дуруст аст. Аҳолӣ кам аст ва мардум ба ҳамдигар қариб хешу таборанд ва ин ҷо баъзаи махсус сохтанд ва ду нафар дар ин смартфонҳои худ пайваст мекунанд ва мебинанд, ки хатои хешутаборӣ набошанд ва хуб, то оқибатҳои ногуворе дар пай надошта бошад. Саволи рақами 10. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Дар Юнони қадим он сабзавот маъруфияти хосае пайдо мекунад ва мегӯянд, ки математик ва файласуфи машҳур Пифагор на фақат он сабзавотро маъруф карда буд, балки ҳатто ба селексияи он машғул будааст ва ҳатто як намуди ҳамин сабзавот ҳам Пифагор ном доштааст. Дар сарчашмаҳо ҳам омадааст, ки славянҳои қадим ин сабзавот ва истифодаи онро аз низомиёни юнонӣ ва римӣ омӯхта буданд. Гап сари кадом сабзавот меравад? Савол фаҳмо аст? Бале, савол фаҳмо аст, ҷаноби ровӣ. Ва сабзавот аст ё донагӣ? Ин сабзавот. Як дақиқа вақт, марамат, фикр кунед. Ин кадом сабзавотҳо ҳамон вақт истифода мешуданд? Масалан, картошка, сабзӣ. Сабзӣ ва чиз, не, барои карам ҳам сабзавот ҳисоб мешавад. Агар карам, аз юнониҳо аниқ аст, ки гречка рафтаги аст дар Россия, ҳамон чизе ки барои гречкаш мегӯянд. Лекин боз он чизе ки юнониҳо зиёд дӯст медоштанд, ҳамин карам метавонад бошад, метавонад шалғам бошад. Не, унҷа каду чизи гарм аст, каду бад омад. Каду зимнан вай тропикӣ ҳисоб мешавад. Каду аз вай овардан, кстати, аз Амрико. Каду набуд инҷа. Карам шунаш мумкин, пиёз шунаш мумкин, шалғам. Пиёз русҳо набуд мумкин, пиёзи Пифагор. Шалғам чи? Не, шалғам доштан ҳам вақт. Аз юнониҳо чӣ омода метавонад бошад? Ҳамин сирпиёз набошад, чеснок? Пифагор, тем более, гуфтам, вай долька долька тақсим. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Сардори даста, марамат. Ҷаноби ровӣ, мо фикр кардем, ки ин чиз ё сирпиёз аст, ё карам, ва баъдан ба хулоса омадем, ки ин чиз карам бояд бошад. Ин чиз карам бояд бошад. Гуноҳи сирпиёзам, яъне ки ёфтем ва барои ҳамин сирпиёза пешниҳод накардем, не? Яъне ман гуфтани ҳастам, ки чӣ гуноҳ дошт сирпиёз, ки ҳатто дар эҳромҳое, ки дар Миср месохтанд, ба ҳам сохтмончиҳо як донаӣ аз ҳам сирпиёзам медоданд. Ва вале шумо мегӯед, ки карам. Ҳамин тавр, Ризо, ҷавоба иваз намекунем? Хуб. Мо ба ҷавобамо меистем, яъне карам аст. Тамом, карам. Карам, Пифагор, математика. Хуб, ҳеҷ аҷобат надорад, яъне ки як математик метавонист, ки масалан марҷумака дӯст дорад, метавонист картошкаро дӯст дорад ва яке аз навъҳои онро ҳамин гуна номгузорӣ кунад. Аммо ӯ ба селексияи карам машғул будааст. Ҷавоб дуруст аст, карам аст ин. Мо бозиро идома медиҳем ва дар бозии Минӯ бояд ин гуна ҳолат рух бидиҳад, ба қавле. Ва хуб, баъзан мебинам, ки дар мубоҳисаотон айнан ҳамон чиро баҳс мекунед, ки инҷо ман дар маълумотномаам навиштам. Ҳайрон мешавам, ки ё шумо пароли компютери моро медонен, ё кадом як сир инҷо ҳаст. Зинда бошед. Саволи рақами 11. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Он чизро дар Амрикои Лотинӣ ғайрирасмӣ ва шӯхиомез шояд аккордеон мегӯянд. Ҷавонон ба он чиз каму беш таваҷҷӯҳ доранд ва шояд шумо ҳам як вақт таваҷҷӯҳ доштед. Шумо гӯед, ки чӣ аст, ки он дар Амрикои Лотинӣ шӯхиомезу нимшӯхӣ ва нимҷиддӣ онро аккордеон мегӯянд. Агар савол фаҳмо аст, як дақиқа вақт барои фикр кардан, марҳамат. Ҷаноби ровӣ, агар имкон бошад, саволро як бор дигар такрор мекардед. Саволро такрор мекунам як бор. Фаҳмотар, чунки ин маълумоте, ки додед, барои ҷавоб додан ба савол кофӣ нест. Яъне ки дар Амрикои Лотинӣ ғайрирасмӣ, шӯхиомез ҳамон чиро мегӯянд аккордеон. Ҷавонон бештар ба он таваҷҷӯҳ доштанд, ба ин намуди аккордеон, ва гуфтам, ки шояд шумо ҳам кадом вақте таваҷҷӯҳ карда будед, шояд, намедонам. Хуб, онҳо чиро шӯхиомез аккордеон мегӯянд? Чӣ чиз? Ин бештар рабт дорад ба ҷавонон, наврасон. Фикр мекунам, ҳар қадар сину сол бузургтар мешавад, хуб, шумо аз 20-у 25-у аз чанд мегузарен, дигар фикр мекунам, шояд зарурат ба ин намуди аккордеон намонад. Умедворам, ин дафъа фаҳмо шуд ва марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Не. Ғайрасмӣ нест, ғайрасмӣ бояд. Не, намуди аккордеон дар даруни нохунак ди. Рюкзак. Хоб, як вариант рюкзак. Як варианташ рюкзак. Боз чӣ фикр ҳаст? Чӣ ҳамун байни ҷавонода мода мешавад ҳамун вақта? Ин галстуки бабочка аккордеон ба вай намешавад, гармошка дорад. Ин чизи маъмулӣ нест, ин чизи протокол нест, фақат дар Ягон либоси вай набудагед дар Бразилия? Амрикои Лотинӣ. Як давраи муайян да. Гитара чӣ ба аккордеон? Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста, кӣ ҷавоб медиҳад? Ҷаноби ровӣ, ба ин савол аки Иршод Сулаймонӣ ҷавоб медиҳад. Хуб, марҳамат, Иршод. Хуб. Иршод ҳатман бояд ба ин савол ҷавоби дуруста донад. Резо, шумо ҳам ҷавоби дуруста медонед, вале баъдтар мегӯям, ки барои чӣ ман маҳз дуи шуморо гуфтам. Марҳамат. Хуб, мо, рости гап, аз ҳамин тавзеҳе, ки шумо додед, ки бештар ҷавонҳо ӯро ба таври ғайррасмӣ аккордеон мегуфтанд, мо фикр кардем, ки як чизе бояд монанд ба аккордеон бошад, ва ҷавоби мо, пешниҳоди мо ҳамун чи аст, чӣ мегӯянд, ҳамун ҷуздон ё ба истилоҳ сумка, ки вая масалан ба таври баръакс гирифта, ҷавонҳо аз ҳамун дастаҳоша ин хел андохтаву ҳамун вай аккордеона мекунанд. Фаҳмо. Хуб, шумо метавонед камакак аз ҳамон варақҳое, ки болои мизтон аст, як камакаки онро ҷудо карда, ине даронида нишон бидиҳед, ки ҳамон аккордеон чӣ хел шакл дорад, бо ҳамон варақ чӣ хел сохтан мумкин аст? Мавҷ мавҷ. Чӣ аст ин? Мавҷ мавҷ аст. Хуб, фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Яъне ки як чизи воқеанам дарун ба даруни мавҷ мавҷи, намедонам. Қабат қабат. Қабат қабат, ба қавле. Хуб, ин сумка аст. Рюкзак. Намехоҳед дақиқаи иловагитон истифода бубарем, не? Мо ҷавоби дақиқ надорем, тахмин медиҳем. Хуб, ин ҷавобтон дуруст нест. Барои чӣ гуфтам, ки Иршод, барои чӣ гуфтам Ризо? Шумо дар муассисаҳо дарс ҳам додаед, не? Бале. Баъзе бачаҳое, ки пинҳонӣ ҳамун варақҳо, шпаргалкаҳоро мебаранд, буданд дар таҷрибаи шумо? Буданд. Шпаргалкаҳоро мегӯянд онҳо, ки бисёр майда онро. Ине ки агар донишҷӯ мегуфтам, агар донишҷӯ мегуфтам, шумо мефаҳмидед. Барои ҳамин ман махсус нагуфтам ҷавонон ва ишора кардам, ки баъди 20-25 шояд дигар, баъди 25 дигар дар кор набошад, ба хотири он ки дигар дар вақти аттестатсия, вале хеле фикр мекунам, ягон ҳолати ба қайдгирӣ нест, дар вақти аттестатсия шпаргалка дароварда бошад. Саволи рақами 9. Тавре шумо аз таърих медонед, баъзан дар тӯли таърих ҳаводиси ё рӯйдодҳои гуногун мешуд, ки боиси он мешуд баъзе чизҳоро манъ кунанд ё хуб аз баҳри баъзе чизҳо бигзаранд. Ба ин монанд, соли 1941 ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо назардошти ҳолати ҷангӣ ва кам будани резин доштани он чизро манъ карда буд. Яъне ки ҳамон гурӯҳе ки аслан истифода бояд мебурданд, он чиро ҳамроҳ бояд медоштанд ё ки бо худ медоштанд ё дар он таҷҳизоте ки дар ихтиёршон аст, ҳамон чи ҳаст, хуб, манъ карда буданд. Яъне мегуфтанд, ки он чиз бояд набошад, ба хотире ки резин дига бо мақсадҳои дигар истифода мешуд. Ин соли 1941 буд. Ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо назардошти ҳолати ҷангӣ ва кам будани резин доштани он чиро манъ мекунад. Чиро? Гап дар бораи чӣ меравад? Марҳамат. Ро ҳамон вақт манъ шуда буд, занҳо ба ҷои ҳамон хаташон фломастер, ки дар пойшон хат мекашиданд. Аз давраи Остап Бендер мошин массе буд. Генри Форд ки биромад, аз 906. Ҳар як одами амин синфи миёна, мумкин запаска бошад. Балони запаска. Балони эҳтиётӣ. Эҳтиётӣ, чархи эҳтиётӣ. Биёед бо фикр кунем, чанд чизои дига шуданаш мумкин аст. Ҳадди тӯб шуданаш мумкин аст, ки хай тӯб. Тӯб одатан чармӣ. Тасма. Тасмаам резинӣ нест. Резинӣ, гӯш кун, резинӣ асосан чархҳои эҳтиётӣ мешаванд, бо чизо чизо резинӣ аст. Чарх ҳама намуди чархи эҳтиётӣ ё бо чиз вариантҳо ҳаст? Каблук. О, каблук пластмасса, резина не. Резина. Каучук. Ин гуфтаист, ки аз барои эҳтиёт мегирифта. Ҳамун шояд лозим. Хуб, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, Ризо, ки ҷавоб медиҳад ё худатон? Хуб, ман худам ҷавоб медиҳам. Мо ба хулоса омадем, ки ин чархи эҳтиётии мошин мебошад. Чархи, вақте гуфтам мардҳо, дига мардҳо мошини дига бисёр тавъаманд, не? Бале. Хуб, чӣ гӯям акнун? Ҷавоб дуруст аст, мегӯем, чархи эҳтиётӣ аст. Воқеанам, вақте ки ниёз пайдо мешавад ба резин, вақте ки даркор мешавад барои фронту барои ҳолатҳои дигар, масалан, дигар будани онро дар мошинҳо манъ мекунанд, яъне ӯ резин барои дигар чиз сарф мешуд. Саволи рақами 2. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Моҳи июн ва аввали моҳи июли соли 2010, Лондон, супермаркетҳо як эълони тамоман шавқовар ва ғайриоддӣ пайдо мешавад, ки барои ҳамаи шаҳрвандони Уругвай он намуди санҷишро ройгон анҷом медиҳем. Чӣ намуди санҷишро? Савол пеш аз муҳлат ҷавоб медиҳем. Рустам ҷавоб медиҳад. Рустам Азизӣ ҷавоб медиҳад. Мухлиси футбол, ба фикрам. Бале. Дар он вақт, дар моҳи июни июл, вақте ки ҷоми ҷаҳонии футбол рафт ва дар он ҷо як чизи уругваӣ бозии 8-1 финалӣ хато буд. кард, як чизеро надид. Бозии 8-1 финалӣ буд. 8-1 финалӣ, ва баъдан дар он ҷо навиштанд, ки барои ҳамаи шаҳрвандони Уругвай санҷиши яъне биноӣ ё ки басорат мегӯянд, чи аст, ройгон аст. Яъне ки онҳо як ишора карданд, ки довар кур буд. Кур буд, ба нобино қавле буд. ки ин ҳолата надид. Як ишораи бисёр нозук буд ва яъне гуфтанд, ки барои ҳама шаҳрвандони Уругвай ин санҷиша. Барои хотире ки бозии Уругваю Инглистон буд. Он ҷо бозии миёни Англия ва Олмон, агар хато накунам, не? Довар аз Уругвай буд, бале. Довар аз Уругвай буд, бале. Довар аз Уругвай буд. Ҷавоб комилан дуруст аст, офарин. Саволи рақами 4. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Онҳо номҳои на аҷиб ва на ғайриоддӣ доранд: Иерусалим 1808, Минск 1075, Омск 1855. Савол ин аст, ки дар куҷо инҳоро вохӯрдан мумкин аст? Мо, ҷаноби ровӣ, ба ин савол ҳам пеш аз муҳлат ҷавоб медиҳем. Хуб. Ва Баъд боз ҳам Рустам Азизӣ ин ҷавоб 2 медиҳад. дақиқа вақти иловагира чӣ кор мекунед шумо? Хуб, ҷавоби шумо ин? Инҳо, ҷаноби ровӣ, он чизҳое ки шумо гуфтед, инҳоро метавонем мо дар компютер ё дар ройонаҳо мо пайдо кунем. Инҳо номҳои вирусҳои компютерӣ ҳастанд. Вирусҳо ҳастанд, офарин, офарин. Вале мисли он ки ман ҳамеша тааҷҷуб мекунам, ки чаро тунбодҳои бисёр шадида дар Амрико номҳои занона мегузоранд, ба ин чизам бисёр аҳамият додам, ки чаро ин номи, масалан, Байтулмуқаддасу ин чизҳоро гирифтанд, гузоштанд. Ин воқеан як саволи беҷавоб буд. Рустам, шумо надоред ҷавоб ба ин? Шояд, ҷаноби ровӣ, ин худи хакер аз ҳамон шаҳр буд ва хост ба воситаи ин вирусҳо шаҳри худро то як андозае машҳур кунад, барои хотире ки ҳатто одамон, ҳатто на фақат шӯҳрат, ҳам вақт шӯҳрати хуб аст, шӯҳрати бад ҳам вуҷуд дорад. Ва шояд агар, масалан, ягон хакери тоҷикистонӣ гираду номи деҳаи худашро дар он ҷо гирад, деҳааш ба ҳамон масъала дар ҷаҳон матраҳ мешавад. Машҳур мешавад. Бале. Хуб, ва шояд Ризо барои мо мегӯяд, ки ҳоле аз ҳамун кометаҳо ва баъзе чизо, ҷирмҳои осмоние, ки номҳои, масалан, олимони моро доранд, номҳои тоҷикӣ доранд, як чандташа барои мо бигӯед, ки умедворам барои бинандаҳои мо ҳам ҷолиб бошад. Бале, хушбахтона ба номи олимони тоҷик якчанд ҷирмҳои кайҳонӣ гузошта шудааст, аз ҷумла ба номи Пӯлод Бобоҷонов, ба номи Хурсанд Ибодинов, ба номи Гулчеҳра Қоҳирова ва ҳамчунин ба номи Берунӣ ва Абуалӣ ибни Сино. Ҳамчунин як астероид бо номи Тоҷикистон гузошта шудааст ва ҳамчунин як астероиди дигар бо номи расадхонаи астрономии Ҳисор. Ва тамоми ин номгузориҳо баъди ба назар гирифтани дастовардҳои олимони тоҷик ва умуман муассисаҳои илмии Тоҷикистон дар таҳқиқоти кайҳон мебошад. Ва ин ҷо устоди мо ҳузур доранд, ки мудири кафедраи астрономии Донишгоҳи миллӣ ҳастанд ва бисёртар нисбат ба ман маълумот дода метавонанд. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, устоди азиз, шумо бигӯед, ки ягон ҷирми беноми дигар ҳам ҳаст дар кайҳон, ки ном надорад олӣ? Ташаккури зиёд. Ҷирмҳо бениҳоят бисёранд. Бисёранд, муҳтарам а? ровӣ, а. Агар ҳар як шахс имкон дорад, ки чунин ҷирмҳоро кашф кунад ва бевосита метавонад комета ё ин ки астероидро, агар теъдоди астероидҳои кашф кардааш бисёр бошанд, ҳам ба номи худаш ва ҳам ба номи ё минтақа, ё шахс, ё шахси дӯстдошта, ба шахс дилписанд буданаш номгузорӣ карда метавонад. Не, ба ҳар сурат барои ман ҳамин як панҷ ҷирми осмонӣ беном дар кор аст, ба хотире ки якешо ном гузорем Рустам Азизӣ, дигар Шералӣ Ризоиён ва Абдуҷалол Сафар, Иршод Сулаймонӣ, Ризои Баҳромзод, зеро ки ҳар кадоми шумо дар самту соҳаи худатон хеле муваффақ ҳастен ва худо кунад, ки ҳамин гуна дастовардҳои бештаре насиби шумо бошад ва мо бо шумо ифтихор мекунем. Саволи рақами 3. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Дигар фикр мекунам, ҳайрон шудам, кадом савола баротон пешниҳод кунам. Шумо ду бор пеш аз муҳлат ҷавоб гуфтем, дигар мо ба қавли баъзеҳо дасту по хӯрда шудем. Хуб, як варзишгари маҷористонии даванд буда, Сентивани Гергели, ҳамин гуна ному насаб дошта, дар соли 1969 барои фирораш аз кишвари худ аз он чиз истифода карда будааст. Он чизро ҳама надоранд, вале чун ӯ варзишгар ки буд, дошт. Аз чӣ истифода карда буд вақти фирораш? Марҳамат, як дақиқа вақт дорем. Фикр кунед. Боша, ҳуқуқи аз як давлат ба давлати дигар гузаштан ҳамихел қоидаҳо ҳаст? Нигоҳ кунед, ва агар даванда ки бошад, то ростига ҳамин ягон марафон мумкин Венгрия вақт кишвари социалистӣ буд, маҳдудиятҳо мумкин дошт. Аз Маҷористон то Австрия кунад. Маҷориҳо куҷо мегиранд? Австрия мегиранд, унҷо дигар ягон ҷой нест. Мумкин ягон аз ҳуқуқи истифода дар марафон ё масалан паспорти хориҷӣ барои КПМ тамрин вақт метавонист ки марза убур кунад. Лекин мумкин ягон не, и дуруст аст, и сразу ин чи нест. Як вай ҷавоб буд дигар. Шояд дошт. Варзишгар ки бошад, вай Мумкин қоиқ дошт, ба қоиқаш рафт. Ин даванда. Даванда буд? Даванда. Паспорти олимпӣ дошт мумкин. Ё номер, рақами марафонӣ. Яхе рақами марафонӣ дар ҳолати осоишта вай чӣ дакунад? Паспорти олимпӣ, паспорти варзишӣ метиҳанд, шаҳрванд қабул намекунад. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, кӣ ҷавоб медиҳад? Инҷо гап дар бораи як варзишгар даванд мерафт Маҷористон. Хуб, ва барои фирораш аз он кишвар гуфтем, ки аз он чиз истифода бурд. Онро ҳама надоштанд ва чун ӯ варзишгар ки буд, варзишгарро доранд. Хуб, марҳамат. Муҳтарам ровӣ, ба ин савол Иршод Сулаймонӣ ҷавоб медиҳанд. Ман фикр кардам, ки шумо ба Шералӣ Ризоиён, ба хотире ки он чизро ғайр аз варзишгарон бо намояндаҳои ихтисосе доранд, ки шумо дар борашон хуб медонед. Марҳамат, кани. Ба фикрам, ҳамин рӯз саволои нодуруст ҳамаша ман ҷавоб медиҳам. Не, ман аз мубоҳисаотон фаҳмидам, ки ҷавоби дуруст дар байни ҳамун суҳбати шумо буд. Мо ду ҷавоб дорем. Хуб. Яке ин ки ба далели ин ки ин одам варзишгар буд ва хусусан дар варзиши давидан, шояд ин иҷоза дошт, ки масалан барои ҳамун масофаҳои дурдароз тамрин кардан марзи кишварро убур кунад. Яъне ба ин ҳад сахт медавид, ки метавонист аз сарҳад гузарад, худро дошта наметавонист. Як далели мантиқӣ аст. Саволи дигар ин ки мо медонем, ки варзишгаро чӣ доранд? Шиносномаҳои вижа доранд, махсус шиносномаи варзишӣ мегӯянд дар сатҳи варзишгаро, вале дар маҷмӯъ шиносномаи хидматӣ ё дипломатӣ мегӯянд, барои сафарҳои махсус, барои корҳои махсус дода мешавад. Фикр мекунем, ки Хуб, ду ҷавоб буд, акнун якеша бояд интихоб кунед. Яъне он чи ки варзишгаро доранд, онро дипломатҳо ҳам доранд, не? Шиносномаи дипломатӣ аст, шиносномаи варзишӣ аст. Ба назари шумо ҳамин гуна аст, не? Мо ҳамина пешниҳод мекунем. Ҳамин варианта пешниҳод мекунем. Бале. Хуб, ман медонистам, ки шумо ин корро мекунед. Ҷавоб дуруст аст. Воқеан ин шиносномаи варзишӣ аст ва ӯ аз ҳамон режими ки коммунистӣ буд, Рустам, агар хато накунам, не? Ва фирор кард бо истифода аз ҳанамон шиносномааш, ки ҳама надоштанд. Яъне чун варзишгар ва шиносномаи варзишӣ буд ва баъзе имтиёзҳоро медод ва бо ин фирор кард. Хуб, бозии мо анҷом ёфт, хуб анҷом ёфт. Ба ҳар сурат, ба манфиати шумо ман ташаккур мегӯям барои як бозии бисёр хуб. Хуб, умедворам, ки суҳбатҳои дигар, бозиҳои дигар низ ҳамин гуна бо тими Мину, ғолиби ине ки мавсими пештари Интеллект Шоу, ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. Бинандагони азиз, барои шумо ҳам сипос мегӯям. Саволҳои ҷолибтар бинависен ва вақте ки тими Мину аст, кӯшиш кунед, ки саволҳо бо фавқулода мушкил бошанд, ба хотири он ки хуб, ин бачаҳо баъзе саволҳоро дидем, ки бе истифодаи вақт ҷавоб медиҳанд ва хеле донишмандам ҳастанд. Ташаккур барои як бозии бисёр хуб. Ташаккур, бинандаои азиз, барои шумо низ. Субҳон Ҷалилов будам. То нашри дигар комёбу муваффақ бошед.